ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ки ҳамагӣ сеҳату саломат ҳастед. инҷо влоги нави моро оғоз мекунем ва дар ҳамин ҷо гуфтаниям ки онҳое ки мехоҳанд бо ман ҳамкорӣ кунанд ба командаи ман марҳамат, ба рақамҳои рӯи экран нависед. ин дастагули зебое ки мебинед, ин аз тарафи духтараки командам, яке аз духтарони чақон ва яке аз духтарони фаъол аст. ин духтар дар шаҳри Дамбаровка зиндагӣ мекунад ва барои дидорбинӣ ба шаҳри мо омадааст. ба назди ман аниқтараш ва аз наздик мо шинос шудем. оиди кор маълумот додам ва айни замон бо ман ҳамкорӣ карда истодааст ва шумо низ метавонед бо ман ҳамкорӣ кунед. марҳамат ба командаи ман. новобаста дар кадом шаҳр шумо ҳастед, телефон ва интернет бошад, кор бо тариқи телефону интернет мешавад. инҷо бошад фарзанду хоҳиш карданд ки коктейл омода кунам. рӯзи истироҳатӣ буд ва барои фарзандо коктейл омода кардам. барои ин ба мо шир лозим аст, шакар ва банан. Вкусно? Вкусно? Да я не успел, я уже все выпил, налейте мне новый. Лёнь, вкусно? Да. Лови то, что пьешь. духтаро, ман имрӯз аз Валберис майда чайда заказ кардагӣ будам барои хона. аз анаин средства гирифтам. инҷа намедонам пачақшудагӣ вақти партофтам ба борои пачақшудагӣ ба фикрам. аз анаин средства гирифтам духтаро. нархаш ҳозир 5 литра 1700 рублей. ин барои доғҳои равондан, эффективное удаление любых видов пятен и загрязнений. уже вақти мактаб 1 сентябр давно саршудагӣ сару либоси фарзандо куртаи сафед, рубашкаи сафед барои доғҳояш равондан анамина гирифтам. ман аксия кати 700 рублей ба гирифтам, ҳозир 1700 шудагӣ. 5 литр беҳад отзифҳои нағз дорад. ин биофокус фирмаи нағз. баъдам аз анаин хел шортик барои Ҳасан Ҳусейн гирифтам. инам шортикҳои Nike барои тренировка. нархҳои дастраскатӣ 400 рублей. ман чизҳои арзон мегирам духтаро. арзони акнун скидка шавад, баъд харидорӣ мекунам. аз анаин парда гирифтам духтаро. ҳамин парда беҳад писандам омад. пардаям скидка таки духтаро. детский комнатава ҳозир Настя меовезад вайова. мебинед кашол мекунад ҳозир Настя. анами хел барои картинкаш аҷоиб. барои детский самое то гуфти гапо. ҳозир баъди карниз ба овехтан мебинед. баъдан кросовка барои Рустам кросовка заказ кардам. баъдан аз анаин постельное белье барои писарон гирифтам. инам скидка таки духтаро беҳад качествои нағз дорад. 100% пахта буса аз ҳамин гирифтам. баъдан аз анаин постельное белье гирифтам. инам 100% пахта. картинкашам беҳад нағз, ҳам ба роҳат хебе. баъдан барои коктейл кардан аз анаин блендер гирифтам. аз анаин блендер гирифтам духтаро. инам нархи дастраскати 1400 рублей. қиматошам буд, лекин ман аз инаш гирифтам, барои он ки бисёртар ин чизо кати техника кати фарзандо духтаром истифода мебарад. агар шиканадам нижалка 1400 рублей, боз яктаи дигараша мехарем. ба хотири ҳамин 1400 дутто оборот дорад. барои мо ҳамин кифоя. барои смузи кардан, барои коктейл кардан ина худашон уже духтаро истифода бурдан метавонад. он қадар схемаҳои душвор надорад барои истифода. хулоса ҳамин.
кардам. аз анаин коврик духтаро ман беҳад амихел чизои хебае дӯст медорам. ина барои вай гирифтам, барои назди дарба андохтам. ана ин духтаро аҷоибот приятный. баъд духтаро барои лиза аз анаин лошка гирифтам. фарзандо ҳамаш лошка дорад, лиза надорад. михел именной номаша навиштагӣ, кружкаҳошон, лошкаҳошон ҳамаш номаш навиштагӣ, ки ба фикрам ки интересна барои кӯдако. ҳозир елизавета хел вилкашам ҳамин хел номаш навиштагӣ ва қошуқчаи майдачашам ҳамин хел номаша навиштагӣ. ина духтаро ана ҳамин буд духтаро хариди имрӯзаи мо. баъд барои Настя як галавай гирифтем, китобу барои экзамен шудаед? Ну нет, пойдёт. Духтаро, барои онҳое ки фарзандошон мактаби миёна мехонанд, барои подготовка аз ана ҳамин справочник, аз барои тайёр кардани ЕГЭ аз ана ҳамино харидорӣ кардам. Валберисба нархаш арзонтар. Духтаро, баъзе китобо валберисба арзон, баъзеҳош азон ба арзон. Масалан, мо барои русӣ гирифтем, аз азон за сколько взяли? За 400, да? 600, да? Дар азон 400 рублей духтаро барои забони русӣ тайёрӣ ЕГЭ. Дар валберис бошад 650 рублей, 250 рублей фарқ дорад. Барои ҳамин метавонед аз валберис харидорӣ кунед. ана ҳамин хел духтарои азиз, ана ҳамин буд хариди имрӯзаи мо. Ташаккури зиёд барои диққататон. ана духтаро, ина бояд утюг мекардему, лекин хай утюг накардем. ҳамин хел овехтем. беҳад маъқул шуд. Нархашам нархи дастраскати 400 рублей барои комнатаи фарзандо. пардаи тез одам алиш мекунад ку барои ҳамин ба фикрам ки нормальне. беҳад маъқул шуд. ҳамин хел специально кӯтоҳаша заказ кардам барои ҳамин батареяҳои маҳкам накарданаш. инҷо бошад бананови кекс омода мекунем. барои мо творог лозим аст, банан 2 дона, себ ва тухм. баъдан шакар ва ванилин илова мекунед.
банан ҳалка духтаро майда кардем. Акнун ҳамин массае ки тайёр кардем якҷоя мекунем ва дар ҳамин этап камтарак сливочное масло тақрибан 50 грамм илова мекунем. Давай сливочное масло. Коктейль будет? Будет. Мальчишки придут, я приготовлю коктейль. Духтаро ҳама вақт намак илова мекунам. Чизе набошад, бисквитный пирог, бисквитный торт, ҳамаш ва намак илова мекунам камтар ва сода илова мекунем бисёр меҳ. ва ана ҳамин массая ҳамаша як ҷоя мекунем ва дар духовка мемонем. инҷо банан, 2 дона банан, 1 кило творог, 100 грамм манной крупа, 4 дона тухм, сметана 100 грамм, 100 грамм шакар. Тамом ҳамаша якҷоя кардем. Запеканкаи фоидаовар, запеканкаи бо лаззат аз натуральни продуктҳо тайёр мешавад. ва ҳозир духтаро барои фарзандо коктейл омода мекунам. Ана запеканкаи творожно-бананови мо тайёр шуд. Ина духтаро, ана хушк, значит тайёр шудагӣ. Ҳозир хунук мешавад, мебурем ва дар ҳолати буридагӣ шумова нишон медиҳам чӣ хел мешавад. тамошобинони гиромӣ, рӯзи ҳамагитон ба хайр бошад. Инҷо тарзи истеъмоли хемохемро барои шумо навор мекунам. Дар як рӯз 2 донагӣ ана ҳамин хел стикро истеъмол мекунед. 1 дона стикро дар 1 стакан оби ширгарм аралаш мекунед ва истеъмол мекунед. Ва дар давоми рӯз ҳатман оби бисёр истеъмол кунед. об ҳарорати хонагӣ дошта бошад барои тезтар ёрдам кардани хемохем ба организми шумо. 1 дона стика ина ан ҳаминҷа барои кушодан нишон додагӣ. қайчӣ мекунем, дар об мерезем ва якҷоя мекунем. 20 миллиграмм дорад дар дохили ин. 1 пачка хемохем курси 1 моҳа аст, духтарои азиз. Дар як ана ҳамин упаковка 6 дона, яъне 3 рӯз. Барои 3 рӯз ана ҳамин кифоя. Барои результати хуб гирифтан шумо бояд 4 упаковкаро истеъмол кунед. Курси табобаташ 1 моҳаш 1 упаковка, яъне 6 дона. 4 моҳаш 4 дона, 4 тага сет дорад, яъне 4 то хемохем дар 1 упаковкаи калон аст. Агар шумо результати хуб гирифтанӣ бошед, аз ана ҳамин 4 тагӣ мегиред. Курси лечения 4 то хемохем, духтаро. барои заказ ба рақамҳои ватсапи ман нависед. тарзи истеъмол карданаша, аз кадом беморӣ, ман барои шумо боз маълумоти зиёдтар медиҳам. аслан хемохемро барои иммунитетро мустаҳкам кардан, инфексияро аз организм баровардан ва бисёртар занҳо аз бефарзандӣ истеъмол мекунанд. Бисёртар онҳое ки бемории қанд доранд, аутоиммунные заболевания, яъне бемориҳои мушакҳо, беморӣ аз дардҳои пойҳову дастҳо азият мекашанд, ана ҳамин гуна аз ҳамин истеъмол мекунанд. аз хемохем беҳад фоидаи калон дорад барои организм. Ва барои онҳое ки иммунитети
суст доранд, иммунитета мустаҳкам мекунад. онҳое ки тез тез дар ҳамин мавсими тобистон шамолкашӣ, дар мавсими зимистон аз простудные заболевания мегӯянд, яъне грипп, орв, орз азият мекашанд, аз бронхит метавонад, аз ҳамин хемохем метавонед истеъмол кунед. организми шумо иммунитетатон мустаҳкам мешавад. барои маълумоти пурра ба рақамҳои рӯи экран нависед. инҷо бошад соҷида сметанник омода кард. беҳад болаззат шуд ва дар рӯзҳои наздик барои шумо низ навор мекунем. тамошобинони гиромӣ, аз аввал то ба охир ҳамаи рецепташа навор мекунем. дар ҳамин ҷо влоги имрӯзаи мо ба охир мерасад. то наворҳои оянда, худо нигаҳбонатон.